Макун эй дӯст ғарибам, сари савдои ту дорам. Ману болои манора, ки таманнои ту дорам. Зи ту сармасту хуморам, хабар аз хеш надорам, хабар аз хеш надорам. سلام علیکم دوستان عزیز، روزی همه شما بخیر شادی باشد. انشالله که همه شما خوب هستین، تنسیت هستین. در جای یک نمود پیروکی هم خیلی سر و سمک تیار کردستم. خواستم که شما را همراه گیرم. بعد یک پدپیچ خواهش کرده بودن که رپسیپوتونا در همین روی اکران هم به زبان تاجیکی هم به زبان روسی نویسین. مثلا ما تو هم تا وقت میکردم رپسیپو را در روی اکران نمی نویستم. ایس پس حرکت میکنم که نویسم هر یک تشه. اینم خیلی رپسیپو را چه خیلی که دیدیم با ما خیلی گپ میزنم. سه دانه تخمه انداختم، کمترک نمک لد زدم، کمترک بعد شکر میندازیم. هر یک پرودوکت که انداختیم اول کمترک لد میزنیم، با دیگر روش میندازیم. شکر کمترک لد زدم، بعد شیر انداختیم. شیر کمترک با هم خیلی یک جای کردم و 9 قاشق دیگر روغن انداختم. خوشرو یک جای میکنیم. بعد 250 گرم ارد در کره 2 استکان نیمشه میندازیم با یک پچکر از ریختی با نیم دیگر شه. تست ما هم خیلی تیار شد. دو تقسیم کردم. در یک قسمش هم خیلی یک قاشق کاکاو انداختم. در فرما باشه کم ترک مسکم خیلی کردم و بعد ارد. بعد هم خیلی بقلشکره بریده خیلی برای پیروک سیاه سفید خوشرو بیا گفتم خیلی کردم. یعنی که خمیر ما کم ترک استاد، می کاکاوش کمتر سخت شد، خمیر کاکاو دار. فرمایی که هوار باشه در تگی خیلی بقلشکه استکان میمونی. بعد که پخته پیروک تیار شد بعد استکان میگیری، هیچ گم نداره، یگان چی نمیشه در برید خوفکه. اینم خیلی دوستان عزیز همشه ریخته شدم. بعد انمی بقلشکره میگیریم. استکان اگر شما مونن استکان نمیگیرین، خیلی استکان در بین همی فرمچکه میسته. بعدی پختنی پیروک بعد میگیریم. پیروک ما باشه در 180 گراد 35 مینوت تیار میشه. راستی بعدی پختن پیروک دیگه پیروک در همین درون دخوفکه ایستاد. اکفای کار برون تلفن هم ذریعه نداشت دیگه، سینمت کرده نتونستم. همین خیلی یک دو کسا که پیروک ماندگی بود بگهیده با کم ترک همین خیلی سینمت کردم که درونش نشانتیم. به حد درونش کوکا که خشرو آمد ملایمک. برایم چای خرک کودکا گفتم میکنم، نه که کودکای ما هم خیلی پیروک و پیچین یگان چی را بینن دیگه و پشه او خود نمیخورن. اینم خیلی تیار شد دوستان عزیز، به حد خوشرو خیلی مزهش هم عجایب بود. دوستان عزیز در ویدیوی پیشینه یک دو سه کامنتر شده بود که شوهر شما مقصد عدل زندگی میکنه و در گجان که مثال شما در نیم شب ترسیدین خودتون توقع کتی کودکای مایده. چه که ما در ویدیوی پیشینه ها گفته بودم شوهرم شبانه کار میکنه، روزانه در خانه. Шукри Худо мо якҷоя зиндагӣ мекунем. Зиндагимон созай. Ягон гар хавотир нашавем, дӯстони азиз. Мисол кори шабона ҳамин хел хучон вай кардан ки кӯдакҳои майда дорум, кори шабона да медурам, рӯзона мисол як духтур мебари кӯдакота я чи ҷомон хай районам дуртаракай. Духтуру чи ба автобус мисол рафта намешава кӯдакҳои майда. Барои ҳамин имина сменаи ҳами шабонара гирифтагиам. Шабонаам бигем то рӯза кор намекунанд. Ҳами 4 саат 5 саат ду кас кор мекунанд, якташ хоб мераванд, якташ коршон вазбини бад нестай. Намихел шавдам бигем то рӯза кор намекунанд, 3 соат 4 саати хоб меранд. Намихел дӯстони азиз, иҷа кӯдакҳоя 20 минут шидан биромаданшона, асрошона хондану биромадан. Баъд ма Биби Ҳанифаро тайёр кардам, гуфтам хай то намозҳои шома беруда бигардем. Намози шомам як ним соат камтар мондагиайда. Беҳад боду ҳавои тоза хел мефора кӯдакда вақти берун меёрумша. 10 минутам 15 минутам хел бигардам, хона ки омадам хушрӯ хоб мерава. Дар хона боша вообще рӯзона бигем хоби хушрӯ намера. Ҳами ним соат 40 минут анамихел хоб мера, бо бедор мешава. 3 соат 4 соати дига бо бозӣ мекуна. Боду ҳавои беру беҳад мефораша. Вақти беру бурори хона биёриша хоб мера хушрӯ. Намихел дӯстони азиз, беру боша беҳад хунукай. Ҳами баъди барф задан як якбора 22 градус шид. Ҳозир ӯ қадар хунуки бад нестай, мумкин ҳами 15-16 амихел бошада. Кӯдакҳоям ай пеши магазин омаданд. Биби Ҳанифара шинонданд ки пакатайса бидронем. Чашмоша хуморӣ карда ховш бурдестай. Беҳад бери хушрӯ шида бинем. Иҷа баҳор да биёи дарахто паряд кай хушрӯ. Беҳад комментарияҳо бисёра дар ҳамин видеои пешина буд. Якда апамон нависта буданд, якта не дута сета ҳам хеле комментария шида буд ки чаро ки шумо дар иҷа азоб кашидестем ба кӯдакҳои майда, Тоҷикистон бирен кӯдакҳота гирифта. Рост мегӯен дӯстони азиз, мисол ман метавонам ки ҳозир бирам Тоҷикистон, барое ки ман хонаву дари хидмат дорум. Не ки мо паспорт супоридагим, анам паспортомона жда дорем ки мо бигирем соқу саломат ба вақти хуш ба дастмон, баъд бирем. Мисол дар ин байн мо наздикомона ай даст додем, натонистем рафта. Чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфта будам, хеле аниқ гуфтагӣ набудам, мо паспорт супоридагим дӯстони азиз. Шукронаи Худо хеле ашидагиай. Мумкин нами 3 моҳ ҷавоби кӯдакода мо бигирем паспортомона. Ай анами сабаб мо рафта натонистем, ай ӯ тараф монда, ай ис ронда нашавем гуфта. Бисёр наздикомона ай даст додем, натонистем рафта. Барои ҳамин мо ҳам ҳамин фикра дорем ки хай як сабр кунем, Худованд сабрмон бития, якбора паспортомона бигирем, баъд бирем. Инам хел дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калом ба ҳар яки шумо барои ғамхориётон, барои дастгириётон ки бо ҳами комментарияҳои хуб менависем, бо мо ҳаракат мекунем ки видео кунем шумода. Инам хел кӯдакҳо прогулка рафтестанд, ин тарафта горка будай. Ман хаёлам ки дар ягон ҳаворгӣ бошам, хел нишевию ҳами хел баландӣ намихел бинем. Инам хел ҷавоб будай. Кӯдаки майда кати кӯдакҳо биё бирем тамошо гуфтанд, нарафтам. Кӯдаки майда дар дастам бо Абра на хона омадистам. Биби Ҳанифа хеле гаштак. Як хона рафтестем то шома успеть кунем. Ҳамин сагои дайдуи пишаки дайдуҳо бисёре ки беру ки биромадӣ якта саг якта пишак ҳами қафот мегарданд. Баъд нигоҳ кардам ки бегаида ҳама мебиромадааст ҳами қишлоқ кӯдакошона гирифта. Ма редка редка мебиром бисёри баъд не 2 рӯз да як бор, 3 рӯз да як бор Биби Ҳанифара беру мебирорум. Мебирорум да дастам хо мера. Намехай дӯстони азиз. Шомам торик шид, шома хондум. Нигоҳ кардам ягон бушка монда ов нестай. Нака магазин рафтестам, намедонам то рафтан ва маҳкам нашава ки хубай. Я бушка ов бигирам. Магазин омадам, беҳад бигем клиентиш кама, якта нимта одамо меян, барое ки нархош беҳад қиматай. Беҳад қиматай, ҳеҷ ка намеяд дар иҷа харид кунад. Ами қандое ки дар ами шкаф буд, 2 моҳ шуд ина мора 2.5 моҳ шуд омадан мона, ҳозир ами қандо истодагия. Хиёл мекунам. Намхай дӯстони азиз, намедонам ки чӣ сабаби қадар қимат мефурӯхта бошанд. Як чупа-чупси майда 10 рублай. Инами овои майда ҳак вая 25 рубли. Овои нимлитраам неста 25 рубл. Я 5 литра ов гирифтам. 75 рублда. Ови простой. Насиб саҳар айравем ба блокш мегирам. Намехай дӯстони азиз, баъди шом ҳама ҷо тишина, ҳама хона даромад. Кӯдаки бисёрам надора ай кӯчаҳо. Ҳамихел пеши намози шом камтарак бозӣ мекунанд. Бо баъди шом ҳеҷ ка нестай. Намехай дӯстони азиз. Магазинчи мега ки шумоам ов надоре? Гуфтам не, мега ки пол не, ами қишлоқ ов надора мега. Намедонам кай сар метиҳанд мега. Ҳозирам кор кардистан, турба шинондистан, ина мехай. Ҳазор раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгириётон, барои суханҳои нектон. Худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. То видеои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Хайр дӯстони азиз. Шаб бахайр модари ҷон, шаб бахайр. Шаб бахайр модари ҷон, шаб бахайр. Шаб бахайр модари ҷон, шаб бахайр. Шаб бахайр модари ҷон, шаб бахайр.